аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. фурӯхтани чорпои суфӣ. суфие дар хонақоҳ аз раҳ расид, маркаби худ бурду дар охур кашид. обакаш доду алаф аз дасти хеш, на чунон суфӣ ки мо гуфтем пеш. ин суфӣ марди амал буд, на ҳарф. худаш чорпояшро обу ғизо дод ва тимораш намуд. он гоҳ ба ҷамъи суфиёни хонақоҳ пайваст, ғофил аз он ки он суфиёни фақиру тангдаст аз фишори гуруснагӣ тасмим гирифтанд улоғи меҳмони тозаворидро бифурӯшанд ва аз пули он таоме бисозанд ва диле аз ғизо дароваранд. ҳам дар он дам он харак бифрӯхтанд, лут оварданду шамъ афрӯхтанд. дар хонақоҳ валвала афтод ки имшаб бисоти сург устурдааст. меҳмон низ назорагар буд ва суфиён бисёр гиромиаш медоштанду муҳтарамаш мешумурданд. суфраро андохтанд, ғизоҳои рангорангро ки аз пули улоғи меҳмон фароҳам шуда буд як ба як чиданд. пас аз сарфи ғизо мутриб шурӯъ ба навохтану хондан кард. чун само омад зи аввал то карон, мутриб оғозид як зарби гарон. харбӣ рафт оғоз кард, зон ҳарорат ҷумларо анбоз кард. зин ҳарорат пойкӯбон то саҳар, кафзанон хар рафт эй писар. то саҳар даф заданду кӯбиданд ва кафзанон мехонданд харбӣ рафт. меҳмони аз ҳама ҷо бехабар низ шодмон ба тақлид аз дигарон ҳамин таронаро такрор мекард, бе он ки бидонад мақсуд чист. субҳ шуд, ҳама рафтанд ва хонахоҳ холӣ монд. суфии меҳмон низ азми рафтан намуд. лавозимаш ҷамъ карду ба охур рафт, аммо улоғашро надид. ба худ гуфт, шояд ходим ӯро бурдааст то обаш бидиҳад. вақте ходим омад, суфӣ пурсид, улоғ куҷост? ходим гуфт, аз ришат хиҷолат бикаш. низо даргирифт. ходим омад гуфт, суфӣ, хар куҷост? гуфт ходим, риш бин, ҷанге бихост. гуфт, ман харро ба ту биспурдам, ман туро бар хар муваккал кардам. ходим гуфт, суфиён бар ман ҳамла карданд ва ман мағлуб шудам. харро ба зур гирифтанду бурданд ва фурӯхтанд. суфӣ гуфт, пас чаро пеш аз он ки онҳо бираванд ба ман нагуфтӣ, то лоақал гиребони яке аз ононро бигирам ва назди қозӣ шикоят барам? алон дастам ба ҳеҷ ҷо банд нест. ходим гуфт, борҳо омадам ки огоҳат кунам, аммо ту хушҳолтар аз дигарон кафзанон мегуфтӣ харбӣ рафт. гуфт, валлоҳ омадам ман борҳо то туро воқиф кунам зин корҳо. ту ҳам мегуфтӣ ки хар рафт эй писар, аз ҳама гӯяндагон бо завқтар. суфӣ гуфт, ин балое буд ки тақлиди куркурона бар сарам овард. ҳарчи онон гуфтанд надониста такрор кардам. дар ҳақиқат тамъи он суфӣ ва бӯи таом чароғи ақлашро кур кард ва нагузошт бифаҳмад ки онон хабар аз чӣ медиҳанд. маро тақлидашон барбод дод, ки 200 лаънат бар он тақлид бод. тамъи луту тамъи он завқу само, монеъ омад ақли ӯро зи иттило. 100 ҳикоят бишнавад мадҳуши ҳирс, дар наёяд нуқтае дар гӯши ҳирс. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.